Алло. Ту куҷонде? Тез биё охи. Ман свидание рафтим, мебиёфтам, мошина гиром рафти, тез тез биёр, ман корамак. Ама боғанда пойда истодам ту. Тез биё. Тез мошина биёр. А, давай, хай. Ошноҷон. Е, ҳа, омдими? Ҳала, дурустӣ нағзи? Ман ту харид кара омдам. Харид кун? А, саҳариба мехӯри, ифторба мехӯри кита. Ман ту харид кун гуфтагим не. Ту ябо беим, ман ту зегитам. А, дили рост ки, дили соф ки ошноги ба. О, шири пешсаф. Шири пешсаф там хатиқи мана пешсаф гуфтам. Қаймоқ қашанг мана инҷа ба. Медонӣ ҳасти нағзи бина? Саҳариба қаймоқ мехӯри. Сони Раҳмат, раҳмат. Хлеб гирифтам. Ман ту биёр нагуфта будам, худат оварди, э? Дили соф ки, дили соф ки. Дили соф ки? Ако, барои ту жалко не, брат. Раҳмат, раҳмат, ошно. Мошина овардӣ? Ҳа, вай ми? Это ту пурсад? Ҳа. Ту 10 сомона гиҷим шудагӣ дидагими? Ҳа, кисиба гиҷим шудагӣ, ҳа, даст. 100 сомона чи гиҷим шудагӣ дидагими? Ҳа, 100 сомона кисамон тукондагиманда гиҷим шудагӣ бу дидагиман. Вай 500 сомона чи? Хай, 500 сомона ҳам шудагӣ. Кисиба сал ту гиҷимча шудагӣ, ҳа. Вай чи 100 доллари, 100 доллари ку? 100 доллар гиҷим шудагӣ дидагим ту? Дасти худамба не, ту величкои дасташи дидагиман гиҷим шудагиш. Гиҷим шудагӣ, ҳа? Ҳа. 5000 доллар ку пул. 5000 доллар. 5000 доллар? Ҳамина гиҷим шудагӣ дидагими? 5000 доллара гиҷим шудагиши? Не, ягон бор недиям. Дидагими? Не. Мебиними? А, майли, куҷо таки? Ошноҷон. Ин калити мошина аттен. Ман свидание ба рафта пеши боғ ба истодам ку. Айби маш дигиш не. А пушта ата Опел омда зад, бибин пешаш рафта дига мошин ба зад, омда сар гиҷим шуд мошина. 5000 доллар ба ман гирифта гуфта буди ку. Ман гуфтам 5000 доллари гиҷим шудагиши мебинам, де ман унҷа эвакуатор ки оварда монда. Або даст кун. Мана ошно. Ин 5000 доллари гиҷим шудагӣ мегирию, хонатро мебарию, хушрӯ када газмол када рост када бо худди худаш боян када оварда метиҳӣ. Ошноҷон? Фаҳмидӣ? Рост мешад? Хуб, ин проблеми шумо. Харида мегирам. Харид меистад ака. Ман ба мошина харида мегирам. Не, не, рафта тез када бит харид номи меистад, а? Давай тез тез.